ин чаҳор амалро дар шаби қадр ба анҷом нарасонида хоб накунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, ҳамин наворо бар ёду дӯстони худ бирасонед. Агар ҳар шахсияте ки ин чаҳор амалро дар шаби қадр ба анҷом бирасонад, хуш ба ҳолаш, агар не, фардо пушаймон мешавад. Хуб, наворо бо диққат гӯш кунед. расули аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам ба модарамон Оиша розиаллоҳу анҳо гуфтанд: имшаб, яъне дар шаби қадр, чаҳор амалро накарда хоб нарав. Чӣ амал аст, ё Расулаллоҳ? Гуфта пурсиданд. дӯстони азиз, ин бар ҳамаи мо шумо тааллуқ дорад. пас то охир хуб гӯш мекунем. расули худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: якум, қуръонро хатм накарда хоб накун. дуввум, ҳамаи паёмбаронро рӯзи қиёмат барои худат шафоатгар бикун. севум, розигии ҳамаи мусалмононро биёб. чаҳорум, ҳаҷ ва умра бикун. баъд аз гуфтани ин суханҳо расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам барои адо кардани намози хуфтан дохил шуданд. модарамон Оиша мегӯяд, Расулаллоҳ баъд аз анҷоми намоз хестанд ва ман ба наздаш рафтаму гуфтам: ё расули худо, падару модарам фидои шумо бошад. ба ман гуфтед ки то ин чор амалро накарда хоб накунам. оё ман чӣ хел ин чаҳор амалро дар як шаб аз худдааш мебароям? роҳи инҳоро бар ман нишон диҳед, гуфта пурсон шуданд. дар ҳамин вақт мегӯяд Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам каме табассум карда гуфтанд: эй Оиша, ин чор амале ки гуфтам аз ту ҳеҷ қувват намехоҳад. ин тавр кун. якум, агар ту 3 маротиба сураи Ихлосро бихонӣ, гӯё ки ту хатми Қуръон кардаӣ. дуввум, бар ман ва бар кулли паёмбароне ки пеш аз ман будаанд салавот бифиристӣ. мо бар ту рӯзи қиёмат шафоатгар мешавем. яъне бузургтарин салавот дар назди паёмбарамон Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ин ҳамон салавотест ки мо ҳар рӯз дар 5 вақт намоз мехонем. яъне Аллоҳумма салли ала Муҳаммад ва ала али Муҳаммад кама саллайта ала Иброҳим ва ала али Иброҳим иннака ҳамидун маҷид. Аллоҳумма борик ала Муҳаммад ва ала али Муҳаммад кама баракта ала Иброҳим ва ала али Иброҳим иннака ҳамидун маҷид. расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам боз гуфтанд: севум, барои муъмину муъминаҳо аз худованд талаби афв пурсӣ, гӯё ки ҳамаи мусалмонҳоро ту аз худ розӣ гардонидаӣ. чаҳорум, касе ки гӯяд субҳаналлоҳи валҳамдулиллаҳи ва ла илаҳаиллаллоҳу валлоҳу акбар ва ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳи алиюл азим, гӯё ки савоби ҳаҷ ва умраро мегирад. яъне ҳар шахсияте ин амалҳоро дар шаби қадр анҷом диҳад. баъдан модарамон Оиша розиаллоҳу анҳо аз паёмбари нозанинамон пурсид: ё расули худо, дар шаби қадр чӣ гуна бояд дуо кунам? расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам ин дуоро хонданд: Аллоҳумма иннака афуфун карим тухиббул авфа аъфу анни. маънои ин дуо чунин аст: худоё, албатта ту бахшанда ҳастӣ, мебахшӣ ва гуноҳҳои манро ва гуноҳҳои тамоми мусалмонҳоро худат афв бикун. яъне бубахш гуфта ин дуоро бихон гуфтанд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.